дар шароити имрӯза гармшавии ҳарорати ҳаво, обшавии пиряхҳо, хушк шудани чашмаву дарёчаҳои минтақаҳои аҳолинишин ва дигар паёмадҳои офатҳои табиӣ ба мушкилоти глобалӣ мубаддал гашта ба иқтисодиёт ва ҳаёти мардуми осоиштаи дунё рӯз ба рӯз таъсири манфӣ мерасонанд. тағйирёбии иқлим ба як гурӯҳ омилҳо вобаста аст ки аз миёни онҳо таъсири мавҷудияти газҳои гулхонаӣ дар атмосфера асосӣ арзёбӣ мегардад. манбаъҳои аслӣ барои паҳншавии ин газҳо фаъолияти инсонӣ аст, ба мисли сӯзонидани сӯзишворӣ барои истеҳсоли энергия, саноат ва нақлиёт. дар даҳсолаҳои охир тағйирёбии иқлим як хатари глобалии асосӣ барои кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷумла Тоҷикистон табдил ёфтааст. имрӯзҳо захираҳои об зери таъсири хатарҳои гуногун қарор доранд, ки ба тамоми соҳаҳои ҳаёти мардум, бахусус ба амнияти озуқаворӣ, тавлиди нерӯи сабз ва пойдории табиат таъсир мегузорад. бино ба хулосаи коршиносон, имрӯз дар олам зиёда аз 2 миллиард нафар аз норасоии об танқисӣ мекашад. тибқи пешгӯии коршиносон, соли 2050 ин нишондиҳанда метавонад то 5 миллиард нафар, яъне тақрибан ба нисфи аҳолии сайёра баробар гардад. пиряхи дарозтарини кӯҳӣ дар ҷаҳон, пиряхи ванҷах низ дар ҷумҳурии мо воқеъ гаштааст дар баландии аз 6000 метр то 3500 метр ва муайян карда шуд дар натиҷаи корҳои мутахассисони маркази омӯзиши пиряхҳо муайян карда шуд, ки тамоми пиряхҳои Тоҷикистон дар зери таъсири гармшавии глобалӣ осибпазир мебошанд ва пиряхҳои қисмати помири шарқӣ бошад нисбатан устувортар ва пиряхҳои қисмати дарёи Зарафшон бошад осибпазиртар ба назар мерасанд. чаро мо муайян кардем, ки дар давоми 40 соли охир аз забонаи пиряхи Зарафшон, ки дар болооби дарёи Зарафшон ҷойгир мебошад, зиёда аз 1700 метри мураббаъ қисмати масоҳати хешро аз даст додааст. бинобар гармшавии иқлими сайёра давоми 50 соли охир дар Тоҷикистон 1000 пирях об шудааст. муаммои тағйирёбии иқлим ва паёмадҳои он, бахусус обшавӣ бо суръати пиряхҳо аз масъалаҳое мебошад, ки ҷомеаи ҷаҳон аз ҷумла Тоҷикистонро нигарон кардааст. оқибати ин тағйирёбӣ ба захираҳои обии Осиёи марказӣ таъсиррасон буда, аллакай аз худ дарак дода истодааст. хизмати Тоҷикистон ва иқдоми Тоҷикистон дар он аст, ки ҳамаи олимон, сиёсатмадорон онҳо дар ҳам меоянд ва маълумотҳои дақиқ пайдо бошанд. масалан як чизро гуфтани ҳастам, ки қаблан аз соли 1883 пиряхҳо дар 50 сол як маротиба омӯхта мешаванд ва эълон намудани соли 25 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 март, яъне ки 21 март ин рӯзи ҳифзи пиряхҳо, ин имконият медиҳад, ки ҳамасола тадқиқотҳои илмӣ таҳлил шаванд, маълумотҳо пешниҳод шаванд. як мисоли равшан гуфтани ҳастам, ки ҳангоме ки дар иқдоми соли сеюми байналмилалии қутбӣ пиряхҳои Арктикаро омӯхтанд, ҳама ки якбора 1.5 миллион масоҳати пиряхҳо кам шуданд. яъне ки мо фақат метавонем, ки чӣ ҳодиса рӯй дод ҳамонро муайян кунем. баъди иқдоми ҷаноби олӣ ин имконият медиҳад, ки ҳамасола мо маълумоти илмии худро дастрас кунем ва онро таҳлил кунем ва пешниҳод кунем. Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун давлати ташаббускор дар соҳаи об эътироф шудааст. боиси хурсандест, ки tashabbuси панҷуми кишвари мо дар соҳаи об аз ҷониби Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид бо қабули қатномаи махсус тасдиқ шуд. тибқи ин қатнома соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон гардид ва аз оғози соли 2025 ҳамасола 21 март ҳамчун рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо таҷлил мешавад. дар доираи ин қатнома доир намудани аввалин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе қабул гардид. имрӯзҳо ҷумҳурии Тоҷикистон барои баргузории ин конфронси сатҳи баланд омода мебошад.